салом духтаро сӯзе нағзани саломатиё хубай пеш фаришта омадагем духтаро бовар кунед ҳами қадар аксай фасони фасон шумо да пешниҳод кардагай 5 рӯза ассалом алейкум салом салом алейкум ба ҳаматон мо барои шумо клиентҳо муштариё ба клиентҳои тридочен ки клиентҳои мелекшо барои шумо аксияи беҳтарин кардагим танҳо не ки 5 рӯз духтаро ҳамаи молҳое ки шумо мебинен ҳамашро мо аксия кардагим ҳозир мо шуморо дар наво 10 модел то есть нишон метиҳем не ки метонен ки биёен ё ки нависонен ҳамаи борода мо вай дорем аксия дорем духтарако нигоҳ кунед рӯзи душанбе яъне ҳамин рӯз то рӯзи панҷшанбе охирон рӯзи корияи ку панҷшанбе то ҳамин рӯза шумо метонед ки аз меликшоп аз магазини фаришта чизе ки мегирен арзон шудагай то охири навора тамошо кунен ҳамаша бо нархи дастрас пешниҳод мекунам 5 рӯза аксия баъд аз 5 рӯз нархҳо бо мисли пештара мешава марамад успед кунед дар анами 5 рӯз ҳар он чизе ки интихоб мекунен беҳтарин нархҳо кати пешниҳод мешава то охири навора тамошо кунен якта ба якта ҳамаша мефаҳмонем марҳамат азиз нигоҳ кунед якм аз киртаи пуштаги хиташ сар мекунем анамиам аксия ғалтидагай 600 сомона кирта буда 350 сомон мана 350 сомон шид качествошон беҳтаринан гарантия доран ино мис индигояй брендаш как базови пушан как вечерний ҳаррӯза кор да беҳа чизи нағзайда духтаро ира мешава ки бе римен свободна пушен духтаро то 56 размер ҳастай ҳам қахшрувай марамат базови баринам мешава пушен вечерний вариант баринам пушен хушрӯй бадай успед кунен инаи моделошам ҳастай ино бо дига хелай фасонаш ҳавай брендай индигои ҳамашон новинкан качествои беҳтаринан ма 5 рӯза барои клиентҳои тридочи ки имелекшоп аксия кардагием 350 сомон ина диден духтаро 350 сомони инами 5 рӯз успед кунен ай ҳамин рӯз сар карда ай рӯзи душанбе сар карда то рӯзи панҷшанбера инамиёро анам хе харидорӣ карда метонен духтаро ана диден ишам римен дорай иам размер дора ина ишам размер доштай диден ина кадом стиле маҳқулайтона духтаро ҳамаш фасон британия пушане ки ктома сахт танг нестан мисол озоди хушрон ки хоҳан ба рименташ танг мекунанд размер ай 36 то 46 дора размерошон плюс 6 турецки размеро яъне то 52 54 мешава мана марҳамат метавонен дархост кунен ҳози фаришташ моро размерои туркиро гуфт мана аҷоибот фасона ина иноша бобинен иқа хушрувай бовар кунен ҳамаи куртои овардагиш фасонай ҳамаш 350 сомон аксияи бераҳмона гуфти гапо биёен духтаро инаи курташам хушрӯ на 500 сомона 250 сомон шид цветчам фасон хичам фасон духтаро тамошобинони азиз инчунин аксия дар инами палтои новинка рафтестай ина турецки тоза қадчам бинен чӣ қадр хушрӯчай чанд модел овардагай ҳамаи ҳаминора чандӣ мефурӯхтӣ 1200 1000 ханча цени буд ба хотири клиентҳои тридочин ки ма инора 850 сомон танҳо 5 рӯз духтаро касоне ки 1000 харидагӣ будан хафа нашавам барои системаи кори мо ҳамияй ма клиентҳома бисёр нағз мебинам ҳурмат мекунам ба ҳамин хотир 5 рӯза аксия эълон кардам ина духтаро диден 1200 сума 1000 сомона палтора ҳамаша дар инами 5 рӯза аксия 850 сомонӣ кардаган як чи дига духтаро вақте ки ҳозинами чи палто чи курта чизере ки гуфтестем кун дар навор вақте омаден гап занен ки интернета мо дидем бале барое ки и аксия кардагӣ ма танҳо барои клиентҳои тридочин ки клиентҳои худам мелекшоп атак мо иноро 1000 сумӣ мефурӯшем барое ки бозор ки омаден нархи магазин дига хелай шумо вақте омаден гап занен ки интернета мо ҳамин нарх дидем ҳамин нарх шумода метиҳанд мана марама духтаро диден ҳамаи ҳамин нархошон 850 сомонӣ иққаё хушруване мана даҳ модела инамиҷа расветкош ҳар хелаяй марамат нависен бо суратоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд
دوستانی عزیز نگاه کنین انایخ کاردیگانورم اکتایلون کردن به حد کاردیگاناش خوشروای اینا چند سوم بودن 400 سومون بودن 500 اکسیا کردگی مونده 250 سومون کردگیم بهترین دخترا دیدن برای کلینتای تریدوچین که ایمیلک شو بهترین رحمت دیدن دخترا 250 سومون داشت ما میتونین کاردیگانی فاسونی تورецکی خریداری کنین از مغازین فرشته اینا цветош دیدن расцветкой فاسون расцветкой خوشرو اینا سیوش هم هستای خلاص همه цветош فاسونکن 250 سومونی دخترا این 6 فاسون این 6 فاسون من این цветча ببینین 400 هم فروختگی اینا رو خفه نشوید دخترا دیدن 350 окончательный میدادن حاضی باشه 250 سومون شتگی دخترا مرامت بیاین تماشا کنین انتخاب کنین پوشن گیرین اومدن نمیتونین نویسین چون دستافکتون میکنن اینا ببینین دخترا بالا پوش بسیار کاردیگان بسیار اومده جیمپیر کاردیگان اینا کاپشون دروش هستای اینا رو ورادنیکدارش هم دارم ورادنیکدارش هم هستای یکی صورتون روان میکنم مرامت بیاین دخترا کو من اینا موچم هستای расцветкаша بله расцветкош به حد بسیاره هر یکی اینا ما در نوار نمیتونیم خلاص در مغازین همه مالها اکته 50 کمون انا اینا مودوش 450 سوم بوده 280 سومون این امودش 280 سومون شد 450 سومونش من نگاه کنید ایشم فاسون ای цветчам هست ایش цветчам هستای من زنکادانی میفروشم اینا را من زنونا وریانتی زنونا مرحمت میتوانند اومده از مغازین فرشته کاردیگانای خوشرو را با نرخ دسترس خریداری کنین اینایش هم هستن ایاش چنده اینا رو هم 250 سومون ایاش 250 سومون باور کنین اینا 450 400 سومون جمپیرن که من وعده دادم که ما اکسیا میکنم اکسیا کالون به خاطر کلینتو 250 سومون بیاین این نزدیک با میبینم توگما دار به توگما کاپشون به کاپشون بسیاره ترکای عزیز نگاه کنین کسانی انتظار بودن که جینساش ارزون کنه فرشته مرامت در امی 5 روزه اکتا جینسای هم ارزون شد چند سوم کدین؟ اینا 700 سومون بودن 550 سومون این مرامت 700 سومونه 550 سومون شد سه تا расцветка داره دخترا размери کالون مایده داره از یه استیل دیگه هم هست از مدل دانشان میتونم بیننده مخلوطون میشم خوشوچای مرامت مدلش فاسونش همش هر خیلی 550 سومون باور کنین خطون دیدگی بدین خطون شاید بدین که نوارای پیشته چند سمی بود از 550 سومونی شیدگی من اینا پفتار شدن دخترا بسیار برای ما پفتار شدگی اینه که ما که وعده داده بودم اکسیا میکنم بسیار خواهش کردن که همه باراتون نکنین با من خواهش در رد نکردم همش اکسیا کردم این دخترا دیدین مدلش عجیب بود انا می هازی مدل نشون میتم 31 پشتگی خشروی بدای اینا بیج بیج ایرا بینین دخترا دیدین اینا سیوشن فاسونای من خشروی بد ایم همین 550 سومون شدگی مدل قد بلنده برای می قیستودگی کسی که قدش چنی فرشته یای تو زمین میسته خلاص این مرحمت قطی با بلند میشه بهترین اینا نگاه کنین این цветчам هسته 550 سومونی بسیار خواهش کرده بودن این دخترا تنها که 5 روز فراموش نکنین اینا 800 سوم بدن اینو 500 سومون کردیم ولی اینا دخترا جنسای 800 سومونه 500 سومون شد اینا دخترا دخترکایی که گرفتگی بدن خفه نشوین این اکسای 5 روزه از این می 18 نوامبر سر می شود تا 23 450 سومون 450 سومون بوده دیدین مرامت بهترین مدلو همینا چند مدل کورتا هستن هر یک تیارمون نوار کردن نمیتونیم وقتی که شما اومدین ابیزاتل عینه کانال گپ زنین و شما در نرخای مثال سکیدکا کردگیم ختم میتیم همه جیمپیرای فاسونی قدش دراز نگاه کنین دخترا بسیار پرسته بودن این تورецکی توزش در جای فرشته هست اینا 800,000 بدن حاضی همی 5 روزه اکت زده 600 سومون کردن مرحمت اینا 5 روز دخترا کسانی که اسپد میکنین مرحمت برای که بعد 5 روز این نرخ دادن نمیتونین دیدین همین 5 روز میتونید انا میوره 600 سومونی خریداری کنین قدرشون در روزای خوشروای کاری دستی اوریجینال یکم سور دخترا تورецکی اوریجینال مرامت این 6 فاسون این 6 فاسون گلوش اهمیتین همش نوینکه ها مرامت کسی که میگیره برد میکنن دخترا برای که این خیلی اکت نیست دیگه
мана ин намудшам ҳамин хел акция эълон кардан 600 сомон. Худаш маълумай турецкиш. Баъд бо болопӯш аста замшави мокри замш ҳастай духтаро. Анаи мокри замшам арзон кадан. Литучкашам ҳастай 500 сомон духтаро. И 500 сомон диден? Ана қадаш калтай 500 сомон. Анаи замшора духтаро як бурак биненда ҳам қафасонай остинош вишивка дора. Ёра чанди карди? Ино 600 сомон будан 350 сомон. Ва духтаро нигоҳ кунен 600 сомон аст 350 сомон шид. Сифаташ да гап нест беҳад хушрӯча. Мана духтаро ёша мепӯшад занакои калонсола. марамат метавонӣ беҳад хушрӯа. мана универсальния тамошобино ҳам занҳо калон мепӯшанд ҳам духтарако мешава ки пӯшанд беҳад фасонак. дӯстони азиз ина киртои фетезера мухлисаш бисёрай имсола омадагиёш инами намуд сафед фақат омадагиай ина марамат 600 сомон 700 сомонай фетезе аксияда 400 сомония аксияда 400 сомон баъд намихе киртои тонки вязка омадай нигоҳ кунен чихе хушрӯчаяй нархошон ёра чанд каден 400 сомон будан 300 сомон дадем. 400 сомони 300 сомони тонки вязка ҳамаш ина нигоҳ кунед киртои базавӣ беҳад хушрӯ размерошон ҳастай мана биёен биненда духтаро инаи моделоша нигоҳ кунед модел беҳад бисёр омадагия мана кадомиша мегирен 300 сомон духтаро бурд мекунен барои ҳам материалошон хушрӯай ҳам стилошон фасонай ино ҳичи намешаванд турецки тоза манаи цветам бинен чихе фасончаяй марамат 300 сомон кадомиша гирен 300 сомони модел бисёрая ина иноша бобинен ай ҳар якташ чандтаи расветка астай ина ёша бубинен и цветчам аҷоибо духтаро цветакои фасон 300 сомон бори дигар такрор мекунем тамошобино ҳангоме ки мебиёен гап занед ки нархора дар интернет дидем мисол ё дар сайт мана марамат марамат биёен инаи намудошам ҳастай ҳам туника барим пӯшида мешава ҳам вай как болопӯш ишам 300 сомона анаиш киртаяй духтаро бинен чихе хушрӯ фасони бадай ина миноям ҳама хел бо аз ҳамаш расветка ҳастай 300 сомон инчунин духтаро двойка тройка болопӯш ҳамаш аксия шуд агар ёзи нишон метиҳам инаи двойкора чанд сум каден ино 500 450 будан ино 300 сомон танҳо 5 рӯз ина 300 сомони 5 рӯзда баъд аз 5 рӯз ино нархҳои пеш намешавад духтаро успед кунен анаи бошад тройка духтаро нигоҳ кунен кардиган дора диден брук дора баъд бо жимпирча дора хулас иш 450 сума бале 600 бо 450 ина ё 600 сомонан тройко 450 сомон дар инами 5 рӯз баъд кардигано ҳастай кардиганошта гап нест духтаро ира заноям метавонанд пӯшанд духтаракоям пӯшанд хушрӯай стилаш нархи ё чанд 350 сомон шудаш бо 230 сомон ина беҳтарин ай 350 230 сомон кардан духтаро аксия беҳтарин кадам духтаро боварӣ дорум ай наздик биен ҳама ино беҳтарин качествои махкултон мешавад мана ишаишта фасон ишаишта фасон ҳам қа хушрӯчаян ира бинен охи духтаро бовар кунен беҳтаринай мана ин рангшам бинен ишам хушрӯ 230 сомон кадомиша мегирен духтарако 230 сомони марамат моделои хушрӯ моделои фасон дар аксияи фаришта бисёр хоҳиш кардан ки пончоро аксия кунен ина духтаро пончои пӯштагиша бинен духтаро чихе хушрӯчае бои дигар цветошам ҳаст ина 200 сомон шидагиай ҳамқа материалаш фасонай ҳичи намешава чанд сол мепӯшен шуда ира бинен цветоша духтаро аз болои киртои база аҷоибот меиста ина худаш пӯштагиай бинен охо чихе меиста хулас беҳтарин вариант у брошаш снимаеш яя брошкаш гилаш махкулто набоша метавонен ки снимать кунен иҷода юбочниёи бори нав бо омада нигоҳ кунед духтаро ино борои нав 500 450 ҳай
аз баски мо аксия эълон кардем ҳамаи борора кардагием инора ма 350 сомон да метиҳем танҳо 5 рӯз нами 5 рӯз метонед иёра арзон гирен духтаро. Марҳамат. ина цвечам ҳаст иҷода нигоҳ кунед духтаро ина ҳамашон хушрӯан ина ҳама бори нав ҳама дувои кора диден ҳамаи ҳами аксия дафтидан ира бинен чихе хушрӯ хулас ҳами чизе ки мебинен магазини фариштада аксия эълон кардагиай аз нархҳои пешинаш ҳамаша арзон карда дар ҳами 5 рӯз метиҳанд то набиёен. шабинони азиз инчунин кожаҳои фасон дора фаришта нигоҳ кунен кожаҳодам аксия эълон карда нархшон чанд сум шид ино 600 500 ҷои шудаш буд 430 сомон танҳо 5 рӯз духтаро ина 430 сомонӣ экокожаҳои турецкии оригинал марҳамат успед кунен биёен инами 5 рӯзда бо нархҳои дастрас харидорӣ кунен инами экокожаҳои фасона плашора чанд сум 550 будан 300 сомон ина 550 буд 300 сомон шудагиай биёен ана баъд духтаро инаи двойко ҳаста ира балшмеркаям меша маламеркаям меша беҳад хушрӯ расветкоҳошам хучам ҳамқа фасонакае ки ба нигоҳ кунен ина қадш дарози хушрӯай кирта дора ай болош кардигани дарози фасон дора марҳамат инаи цвеча бинен мана 500 сомон буд ҳозир 400 сомон шудагиай дигари цвечам нишон метим иш ваяй базви куртаҳай ай болош вай дора кардиган дора 350 сомон аксия ина 350 сомон аксия хулас иҷа бисёра и моделовон ҳар якта шумо пешниҳод карда наметонем наворда иҷода бу новинка вая омадагиянд духтаро безрукавко духтаро куртко нигоҳ кунен иҷошон питон турецкий оригинал да стирка ино ҳечи намешаванд ино 1000 сомон будан танҳо 5 рӯз 750 сомон ина духтаро нигоҳ кунен расветкош ҳастай мана марҳамат каседа дар корай метавонен дархост кунен даррава как доставкатон мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен баракои азиз инчунин двойкои фасони фариштара бисёр мепурсанд ина юбкадорро ҳамиқа хушрӯанд нигоҳ кунен удлинённик шотак фасонак ҳамаша вариантҳои зимистонаш омадай иёра аксия кардан чанд суми ино 850 будан 650 сомон ина 850 сомонора 650 сомон кардагиам ина нигоҳ кунен ишаишда хушрӯ ина иёра чанд каден инорам 650 сомон ина ёшам 650 сомон юбко ё вариантҳои зимистона ҳам юбкош ғавсакай ҳам инами худиёи болош ғавсаки хушрӯай баъд материалошон фасонай ҳеҷ намешава шута мепӯшен мана и вариантша бинен ишам чихе хушрӯчае удлинёне мана марҳамат ҳам юбкоошон хушрӯай ҳам хиди худиёшон мана кадомиша мегирен метавонен меликшоп биёен омада наметонен магазини фаришта духтарако бинависен чун дарав доставкатон мекунанд як бор дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тиллобозор байни 9-10 дарвоза 6 магазин меликшоп ина диден ёша чанди каден 550 мефрохтем духтаро 400 сомон аксия ина диден аксия 5 рӯза баъди 5 аксияи 5 рӯза духтаро баъд наген ки ихе нарх буда навор ба хотири мана аксияра 5 рӯза кадагием иш чанд сумай и 600 550 буд 450 ина диден духтаро ина кожаша бинен 800 сомон буд 550 эка кожа оригинал ана ҷинсовкош ҳам астай духтаро бинен чихе хушрӯанд 450 сомон нигоҳ кунед духтаро фасон ҳам ҷинсош ҳам хучон беҳтарин аксия рафтестай успед кунен аз янами рӯз сар мешава аксия то рӯзи панҷшанбера рӯзи 550 аксия буд навори пешина ҳозир мо инора 400 сомон кадагем танҳо 5 рӯз мана марҳамат ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ беҳтарин аксия нигоҳ кунед чихе фасонанд ино ҳама юбкои зимни ҳамаш вариантҳои нав зимни вариантҳоаҷо ина нигоҳ кунен ай и духтаро ирам беҳад качествои навза ирам гарантия дора качествоаш ай се расветка дорем 350 сомон танҳо 5 рӯз ана ишам хушрӯ духтаро иша бинен чихе фасонакай юбкашкати 500 сомон мана иш 500 сомон
нархҳои беҳтарин, вариантҳои хушрӯ. Ина кассе либосгирай духтаро ҳатман пеш фаришта биёен. медонистен чихе чизи навза Ё чанд будан? 50 мефрӯхтем 400 сомон. Ина диден духтаро 400 сомонӣ. Иш чӣ? Ишам 400. 400 сомонӣ шид костюмакҳои ҷинси фасони туркӣ духтаро. ҳамаш не фирмаи майсити ҳамаш 100% ҷинсо. Хулас иҷада аксия бисёрай, бор бисёрай. Нигоҳ кунен чихе ҳамаш хушрӯан, ҳамаш новинкаян. Метавонен биёен айпеш бо худтон тамошо кунен. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.